дӯстои азиз, бисёре аз шумо мехостем ки дар сайтҳои Wildberries, Озон, Авито ва ё ки дигар ҳамин гуна сайтҳое ҳастанд ки дар интернет кор мебаранд, вале ки шумо мехостем кор кунед, леки мутаассифона аз сабабе ки фаҳмишатон кам буд сарфам намерафтед. Уҷа аллакай ширкати нав ҳушидагия бародаро масалан ҳамиҷа ина рақамош поёни экран дастан, шумо метавонед ки рақамош занг занед, нависеншон, рафта қачон суҳбат кунед. Бародаро дарс мегзаранд бо тариқи зинда бо 4 забон: тоҷикӣ, урусӣ, англисӣ ва узбекӣ. Фарқ надорад дар ки ҷое ҳастед, метавонед ки рақамҳоро нависед бо пурра маълумот дар ҳамин рақамҳое ки зери экран дидед шумо дар ҳамин рақамҳо мешавад. бародари азиз, бо ҷо имконияти хуб шами хеле ки метавонанд ки занҳоро отдельно занҳо дарс метавонанд, мардҳоро мардҳо. Кадоме ки масалан мехоҳем ки ёд гирем дарсҳои яъне ки оиди интернет магазинҳо, оиди корҳо дар интернет, рақамҳоро дидесем бародари азиз, метавонед занг занед ё ки нависед дар ватсапҳошон, обязательно ки барои шуморо ҷавоб метавонанд. Зинда ва сарбаланд бошед. Пагнали срада капои кор мешавем.